Ассалому алайкум, бародарони қандон, навасаҳои қанди бобош, Худо нигаҳбонтон боша. Як ответ и ба ҳамин Фаррухи қурутобхона яки Питер дорум. Фаррух, чӣ гоҳима кестӣ? Чӣ қад қурутоб гуфтаистӣ? Ватани қурутоб Тоҷикистони азиз аст. Шураҷон, як қурутоби тоҷикиро биёр. Ин оҷибо қурутоб овардам. Бисмиллаҳи рраҳмани рраҳим. Чӣ қурутоб? Ман акун қурутоба би тоҷикӣ. Қурутоби тоҷикӣ дар ватанҷоно. Ҳозир бисмилло мекунем, мехӯрем, баъд Фаррух, туро оили ман гапҳо бисёр ҳастанд. Қайчи бустроширо мебарам ба сарта. Ту нигаҳ ки олиморо нигаҳ ки қурутоби тоҷикӣ нишон медиҳанд, занҷабилои тоҷикӣ аз Тоҷикистоно. Мана ин Қурутоби сиёҳ, ҳа? Қурутоби сирф сиёҳ. Қурутоби сирф сиёҳ ҷигар, қурутоби чи? Қурутоб вай гӯшбирён ки ҷигараш мерезад. Қурутоб бо фатири варақӣ, бо маскаи тоҷикӣ, руғани тоҷикӣ. Мана фатирои чи? Қурутоби Тоҷикистон, марҳамат кунед, дӯстон. Дӯстон, мо хамрои бобои қанд ина қурутоб дорем, гарила қати ҳасани чила, ина дорем гӯшбирён, бобои қанд дига нашава гирён. Аки ҳасани чила нигаҳ ки боам ки бобоша фиреб кеса. Ман қурутоб мехӯрдӣ, гӯшбирён фиреб кеса. Не ки ман гӯшбирёнро бизан ту. Ман қурутоби тоҷики бовигӣ ман мехӯрам. Оши ҷон шава. Як аз бадандон, як аз бедандон, як аз қурутоб, як аз О, ман бедандон ки ҳастам, ман фақат аки гӯш кун. Фаррух, ман фатира ман мекунам. Нози бо ответ метим ки қурутоби Питера бихӯр, лесидани тавақа нишон темада. Дида бош, чӣ бизари ҳастӣ? Рост? Рост, қурутоби тоҷикӣ. Мезанӣ ба ин борикӣ. Наворгиранда шӯҳрат, зинда бошӣ, э брат. Ман гӯшбирён мехӯрам, қурутоба бобои қанд хӯрад.